Муҳаммад як кунем сола аст, аммо то ҳол шаҳодатнома надорад. Падараш омода нест, ки ин кӯдак ҳамчун фарзанди ӯ сабт шавад. Модараш мегӯяд, вай зани дуюм аст ва шавҳараш аз зани дигар панҷ фарзанд дорад. Кӯдакон да куме надоранд. Монам ай мардака мегум, бура мега дар номи отатка, отчатка мега да куме мегишон. Шабнами 28 сола бо марди зиндагияш 6 сол пеш телефони шино шуд ва ба никоҳи ӯ даромад. Он замон намедонист, ки ҳамсараш оилаи дигар дорад. Зиндагим ба ҳамин тарз мегзарад, ки ин ҳоли бо айдар медирояд, я мисол мезана ё ҳаққорат мекунад, ё гапи ганда мегӯяд, ки се гудак да бигӯем, вақте дар кыткыт мешавад, се гудаки ма ва аз кадам меан оча меқапанд, оча гуфта ки дадам омад ботра мезанад. Шабнам мегӯяд, кӯдакони хурдсоли ӯ ҳар рӯз шоҳиди ҷанҷоли волидон мешаванд. Шавҳар мехоҳад ҳамсари дуввумашро аз хона ронад, вале Шабнам мегӯяд, бо се кӯдак ҷой рафт надорад. Тамоми талошҳояш барои талаби ҳаққу ҳуқуқи кӯдакон аз шавҳар ҳам бенатиҷа аст, чун никоҳи расмӣ надорад. Шавҳари Шабнам нахост дар ин бора бо мо суҳбат кунад. Шабнам аз ин ҳамсар ду духтари дигар ҳам дорад, ки 6 сола ва 3 сола буда, ҳамин ахиран ба номи модарашон ҳуҷҷат гирифтанд. вале на модар ва на тифлон ҳаққи зистан дар ин хонаро надоранд. Маълум нест хона аз ки аст. Бо ояндаи торик Шабнам ба дари кумитаи занон, омбудсмени кӯдак ва чандин идораву созмонҳои дигар рафтааст. ҳамин ҳуқуқи кӯдако да рафтам. Занг задани отаи кӯдако да, и чизе гуфт, нагуфт, намедонам, хай як соат вори зиёд гап задам, баъди ӯ гаш гуфт, ки занаки ты зани дуюми, ты ҳичи даъво надорӣ, ҳичи ҳуқуқам надорӣ. Сарнавишти Шабнаму фарзандонаш монанд ба зиндагии даҳҳо занест, ки дар никоҳи дуввуми мардонанд. Дар Тоҷикистон дузанаҳо ва ҳамсарони дуввум намехоҳанд, ки робитаҳояшон ошкор шавад, чун қонун чанд ҳамсарӣ дар кишварро мамнӯъ кардааст. Дар аксар ҳолат занони дуввум зимни сабти номи фарзандон ночор худро сарпараст ва модари танҳо муаррифӣ мекунанд. 4 сол пеш мақомот гуфтанд, беш аз 30,000 навраз дар хонаводаҳое бузург мешаванд, ки танҳо як сарпараст доранд. Бо ариза муроҷиат намудани модар ба мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ падари муқаррар намуда нашуда бошад, падари муқаррар нашуда бошад, маълумот дар бораи падар аз дар асоси аризаи модар ворид карда мешавад. Дар ин вақт насаби кӯдак аз насаби модар, номи кӯдак ва номи падари кӯдак дар асоси аризаи хатии модар ва сабти таваллуди кӯдак ворид карда мешавад. Омори хосе дар бораи теъдоди занҳои дуввум дар Тоҷикистон вуҷуд надорад. Ҳуқуқшиносон мегӯянд, ки дар бисёр ҳолат модарони танҳо ва ё занҳои дуюм ба онҳо барои гирифтани алимент ё кӯмакпулии фарзандон муроҷиат мекунанд. Дар ҳолате ки падари онҳо ба воситаи суд дар асоси ҳалномаи суд муқаррар мегардад, онҳо ҳуқуқ доранд, ки мисли фарзандони зани якум ино ҳам ҳуқуқҳо пайдо мекунанд. Занони дуввум пас аз танҳо мондан ба афсурдагӣ ва бемориҳои дигар гирифтор мешаванд. Кӯдакон бетарбияи комил зери бори рӯзгор ба корҳои хиёбонӣ машғул мешаванд. Бархе аз онҳо шояд пас аз солҳо падари худро мебахшанд, вале бархеи дигар кинаи бачагии нокомро тамоми умр бо худ мекашанд.